даври чордуҳуми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуи вилояти хатмон бо ҳузури мухлисони зиёд дар варзишгоҳи марказии ноҳияи ёвон доир гашт. Дар ин рақобат ки мавқеи ҳарду даста дар ҷадвали баргузории бозиҳои лигаи ду дар зинаи болои қарор доранд, бо ҳаракатҳои ҷонибҳо сурат гирифт. Тибқи иттилоъ, футболбозони дастаи ноҳияи ёвон ки соли аввал аст дар чемпионати тоҷикистон бозиҳои худро анҷом медиҳад, тавонистанд мавқеи хосро соҳиб гарданд. Бозии имрӯза барои футболбозони дастаи ноҳияи ёвон хело муҳим буд барои баромадан ба зинаи аввал. Дар нахустин дақиқаҳои бозӣ шогирдони Давлатбек Шарипов бо ҳаракатҳои головар зуд ба дарвозаи футболбозони дастаи Ҷиликули ноҳияи Дӯстӣ зарба мезаданд, то ҳисоби бозӣ кушода шавад. Футболбозони дастаи Ҷиликули ноҳияи Дӯстӣ дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи ду дучори бох нагаштааст ва ҳамлаҳои аз ҷониби дастаи футболи ноҳияи ёвон сомондодашударо бе мушкилӣ паси сар карданд. қисми аввали бозӣ бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расид ва бозигарон ба танаффус баромаданд. Дар қисми дуюми бозӣ футболбозони дастаи меҳмон Ҷиликули ноҳияи Дӯстӣ дар ҳаракат шуданд ва тактикаи бозии худро иваз намуда тавонистанд ба дарвозаи футболбозони дастаи ёвони ноҳияи ёвон дар дақиқаи 70-думи бозӣ як голи зебоеро ворид созанд. ҳисоби бозӣ кушода шуд. Баъд аз задани голи дастаи Ҷиликут, футболбозони дастаи ёвон боз ҳам дар ҳаракат шуданд ва мехостанд зуд ҳисоби бозиро баробар намоянд. Бояд гуфт ки 4 бозингари дастаи ноҳияи ёвон ба дастаи моҳири ин ноҳия гузариш карданд ки ин ҳолат ҳайати дастаро нигарон намуд. Дар охирин дақиқаҳои бозӣ аз ҷониби футболбози дастаи Ҷиликул қоидаи бозӣ вайрон гардида, довари бозӣ зарбаи 11 метраро таъин намуд. ин зарбаро бозингари дастаи ноҳияи ёвон Ҷаҳонгир Раҳимов ки таҳти рақами 7 дар майдон буд, бе мушкилӣ анҷом дод ва ҳисоби бозӣ 1-1 мусовӣ гашт. ҳардуи даста ки маҳорати хуби бозӣ доштанд, дигар имконашон нашуд ки соҳиби гол шаванд. бозии имрӯза бо ҳисоби 1-1 мусовӣ анҷом ёфт ва футболбозони дастаи Ҷиликули ноҳияи Дӯстӣ тавонистанд мавқеи худро дар садри ҷадвали мусобиқа боз ҳам устувор намоянд. имрӯз яке аз бозиҳои беҳтарин лигаи дуюми минтақаи бохтар шуд ки дастаи ноҳияи ёвон бо дастаи Ҷиликули ноҳияи Дӯстӣ бозӣ кард ки ин бозӣ як бозии хуб шуд ки ҳисоб мусовӣ ҳам шуда бошад. Неки мо хеле хушбахтем ки дастаи ёвон ки якум сол мебошад дар лигаи дуюми бохтар бозӣ мекунад, нишондоди хуб нишон зад, дар минтақаи бохтар ҷои дуюмро ишғол кардааст ки инам як пешравии дастаи ПК ёвон мебошад. мо дар оянда кӯшиш мекунем ки ҳамин сол дастаи ёвон ба лигаи якум рохат ёбад. имрӯз бозии мо бо дастаи якуми ҷадвал, саҳрнишини ҷадвал, дастаи Ҷиликули ноҳияи Дӯстӣ баргузор шуд дар майдони мо, дар майдони ноҳияи ёвон ва бозӣ хеле бозӣ пуршиддат буд, бозӣ мушкил буд барои ҳарду даста, барои ки ҳарду даста барои ғалаба ба майдон омаданд. таносуби имтиёзҳо як буд ва мо хусусан дастаи мо хеле кӯшиш кард ки барои мағлуб кардани Ҷиликут ба садри ҷадвал барояд, вале вақт барои мо нахандид. ҳисоб 1-1 мусовӣ шуд ва мо роҳафтода нестем. дар бозиҳои оянд мо хатогоҳи худро ислоҳ карда ва ғалабаҳои пайдаҳам қатъӣ мехоҳем дар садри ҷадвал қарор гирем.